мақсад аз баргузор намудани ин ярмаркаи мазкур яъне ки имкониятҳои шуғл ва ҷои корро барои ҷомеа ва ҷавонон муаррифӣ намудан дар ин моҳвораи ҷавонон аст. дар бонки алиф 21 ҷои кори холӣ кушодааст. ин дар ҳар як ҷои кори холӣ сар карда аз стажёр консултант то ба вазифаҳои роҳбарӣ, ин роҳбари шуъбаи казначейства, роҳбари шуъбаи хоҷагидорӣ ҷойҳои кори холӣ фароҳам овардааст. ҳар як нигоҳ карда ба кадом ҷои кор дархост мемонанд. агар коромӯз мушовир бошад, сайти мо ҳаст job.alif.tj. ҳамаи меъёрҳо дар ҳамон матнҳои ҳар як ҷои кор қайд шудааст. бонки эсхата зиёда аз 16 ҷои кории холӣ пешниҳод мекунад, ки аз ин 8тояш дар минтақаи ҷануби кишвар, яъне дар ноҳияи тобе марказ ва вилояти хатмон рост меояд. Меъёрҳо вобаста ба дастурмали мансабии ҳар як вазифа муайян карда шудаанд. Аксарияти онҳо бо маълумоти олӣ ва ё олии нопурра, ин ҳам бошад вобаста ба ҳар як вазифа. Инчунин аз рӯи сатҳи дониш ва малакаҳои махсусе ки ба ин ё он вазифа пешбинӣ шудаанд. маош шартномавӣ мешавад ва дар ҳангоми мусоҳиба ба таври индивидуалӣ маслиҳат карда мешавад. зиёда аз 60 вакансия дорем. 20 вакансия барои мутахассиси тиҷорати чакана, 20 намуд вакансия барои хазинадорон дорем. мо где-то 6 нафар барои ронандао вакансия холӣ дорем, барои менеҷери амалиёти вай дорем, вакансияҳо дорем. ва ҳаминро мо имрӯз пешниҳод кардем. чӣ хеле ки шумо мебинед, мо зиёда аз 30-40 анкета яъне мо вай кардем барои мизоҷон дастрас намудем ва онҳоро пур намуданд ва мо ҳамаи инҳоро мушоҳида намуда аз назар гузаронида ба онҳо занг мезанем. маоши ташкилоти Имон International кам аз 1500 сомон то боло сар мешавад. имрӯз Камербанки Тоҷикистон дар ҳамоиши ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ барои 10 нафар мутахассисон алахуд барои саридора, мутахассисон ки барои саридора ҳамчун корманд ҷалб карда мешаванд, барои мутахассиси мушовири маркази тамос, мутахассиси қарз, мутахассиси қарзҳои инноватсионӣ, мутахассиси фаврӣ ва мутахассиси кортҳои пардохтиро ҷойҳои кори холӣ ҳамчун дар ярмарка пешниҳод намудааст. доштани маълумоти олӣ ва бевосита ихтисосчӣ. маоши оғозӣ ин оғоз мешавад ҳамчун дар 3 моҳи аввал ҳамчун шогирд ба кор ҷалб карда мешаванд бо маоши 800 сомонӣ барои як моҳ ва минбаъд дар оянда вобаста аз фаъолияти ҳар як довталаб, ҳар як корманд, ҳар як шогирди худро чӣ гуна нишон медиҳад дар раванди кор, баъд бо маоши онҳо баландтар мешавад. Анспита Мембон дар ярмаркаи корӣ зиёда аз 18 ҷои кори холӣ эълон кардагӣ дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва дар шаҳри Душанбе низ эълон кардагӣ аст. ҳамаи талаботҳо ба довталабон дар сомонаи расмии мо оварда шудааст. маълумоти олӣ ё маълумоти олии нопурра ва ҳар як вазифа вобаста аз талаботи худ меъёр монда шудааст. мо метавонем ҳамчун корманд ба кор қабул кунем ва метавонем ҳамчун коромӯз низ ба кор қабул кунем ва дар давраи коромӯзӣ мутахассис тайёр кунем. имрӯз Саноат-Содиротбонк барои 25 вазифаи ҷойҳои кории холӣ яъне озмун эълон кардааст ва вакансияҳоро мо имрӯз пешниҳод намудем ва аз ин миқдор ҷойҳои кории холӣ яъне 5 ҷойи кории холӣ дар Сарбонк дар шаҳри Душанбе ва боқимонда дар минтақаҳо мебошанд. яъне ки мо дар самтҳои қарзӣ, дар самти IT яъне идораи технологияи иттилоотӣ ва муҳосиб, амалиётчӣ яъне ки вакансияҳое ки вобаста ба самти бонкдорӣ ҳастанд, яъне ки озмунҳо яъне ки пешниҳод намудем. асосан меъёрҳо барои қабули довталабон яъне барои ҷойҳои кори холӣ вобаста ба самти фаъолияти ҳамон ҷойи корӣ аст. мақсад дар самти қарзӣ бошад, агар доштани маълумоти олии касбӣ, собиқаи корӣ ва дигар ваё ҳастанд ки оно талаботҳое ҳастанд ки бояд ки довталаб дар вақти пешниҳоди ҳуҷҷатҳо яъне ки дошта бошад. барои ҳамаи ин вакансияҳо ҷойҳои кори холӣ яъне ки меъёрҳои маошҳои хуб яъне шудааст ва инчунин яъне ки маошҳо дар сатҳи хуб қарор доранд ва илова бар ин
илова пулиҳо дар рафти кор яъне ки ба кормандон дода мешавад. Наша организация сегодня представила 8 вакансий, как в городе Душанбе, так и в Худжанде. В основном это вакансии на кассиров, специалистов СБ, менеджеров по продажам, комплаенс. Можете приходить и заполнять анкеты у нас. Высшее образование у нас является обязательным критерием при отборе кандидатов. В основном мы рассматриваем кандидатов с экономическим образованием, юридическим образованием. Наличие опыта работы также приветствуется. Касательно заработной платы, конечно, здесь мы рассматриваем в индивидуальном порядке по каждому кандидату. После прохождения собеседований будет определен размер оплат. айни замон мо 6 вазифаи ҷои кори холӣ эълон кардагием ва 13 нафар дар онҳо мо қабул мехоҳем кардан. Маълумоти олӣ дошта бошад ё ин ки хатмкунанда, ахирон соли хатмкунанда доштагӣ бошад, мо уже метавонем ба кор иқтисодчӣ, молия ва қарз асосан қабул мекунем ва умуман маълумоти иқтисодчӣ дошта бошад, марҳамат ба мо муроҷиат кунед. мо ози 9 ҷои корӣ барои вазифаҳои аудит, сардори шуъбаи хавф ва мутахассисои қарзӣ ҷои хорӣ дорем. Талаб мо дар якум анкеташонро пешниҳод мекунанд, дуюм дараҷа собеседование мешавад, сеюм озмун мешавад. мо 24 филиал дорем дар тамоми Тоҷикистон ва зиёда аз 48 марказҳои хизматрасониҳои бонкӣ. Барои ҳамаи инҳо зиёда аз 60 ҷойҳои кори холӣ мо метавонем пешниҳод кунем. Аудитор, IT аудитор, خب خزانه اپراتور بازار معلومات، پروگرامیست، IT، خب دیزاینر، یوز. مزد معاشی تشکیلاتی ما در بازار مهنت جمهوری تاجیکستان رقابت‌پذیر است. عین زمان ما 12 جای کاری داریم در تمام منطقه‌های تاجیکستان در کجا فیلال‌هایمان جایگیر هستند. کارشناس قرضی و برنامه‌ساز ما گفته ایستاده‌ایم. ما هم استودنت‌ها را قبول می‌کنیم به تجربه و هم تجربه‌دار را. 8 جای کاری برای 8 نفر. ما از روی طلبات‌های معلومات عالی دانستن زبان‌ها، یعنی زبان تاجیکی، ازبکی و روسی، انگلیسی هم نقض می‌شود. معاش به فکر من نقض است از 2000 سومانی زیادتر. لایحه‌مون لایحه اجتماعی بوده در نزد کارخانه وادی دولتی بیرژ مهنتی جوانان فعالیت می‌کند. مقصد اساسی پلتفرم ما جایگیر کردن جای کاری خالی از طرف کاردهنده و برای کارجو باشه شدن یعنی پروفیل خود که در آنجا حالنامه خود را جایگیر میکنند که کاردهنده آنها را یابد. در سامانه ما زیاده از 120 نفر متخصص به خط گرفته شدن از شرکت ها باشد 53 شرکت دما به خط گرفته شدگیند و همه آن متخصصایی که کار میکنند با واسطه ما به خود همون کار دهنده مراجعت میکنند.